Салом алейкум, дӯстони азиз, салом, подписчико. Як бародар як Газел, короче, 3,5 тонна айхати шаҳри Москва омадагия бе шаҳри Самарара срочный 3 рӯзанда бор мегира. Ин овощной база, килош 70 рубл, Қурғонтепа мерава. Бародарои азиз, Москва омада дар шаҳри Самара срочный то 3 рӯза кадмет бор дорӯз номероша мемонам. Мақсад, 70 рубл мебарам. Совхози Туркманистон, участкаи Пилатар то Пилатара борам соҳ саломат мебарам, мерасонам. Кадом одаме ки права дошта бошад, қатиш бесплатно мебурдасаш, хӯрданаш, хӯрокаш то ому Тоҷикистона бепул мебурдасаш. Короче, қатиш амрагӣ праваи се дошта бошад, бс, короче, бц боша, амрагӣ қатиш, короче, мерав, бепул мебараш соқ салом бе Тоҷикистона Қурғонтепара, гиҷое аз хонаш, короче, бемҷара мебараш, мерасонаш. Килои бор 70 рубл, айнуми канал гап зане, 50 рублани мебарад. Серну папутия срочный мерава. Номерош ҳозир мемонам. Бародарои азиз, марҳамат, занг зане. Чизе мега, намега, бо айхелаш гире, зуд мешавад. Да, кадмоед ки замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ҳаст, номерои худам 91 91 мемонам, номери ватсапай. Ҳамин номеро сохранить кунед, рӯй кунед, барои фурӯшӣ бошад, дар канал мепартоем, мегирам. Кадмоед ки хоҳишманде, бародарои азиз, ягон ахборои нав шед, иншоалло ки занг мезанем, туғриш мекунем. Дар шаҳри Самара килош 70 рубл бе совхози Туркманистона, деҳаи Пилатара бора мебара. Бародаро, водитель боша, водитель бесплатно хатиш мебара. Зинда бошед. Салому алейкум, дӯстони азиз. Ини бародар Тоҷикистон меравем, Газел уже бина номерош, категория се аю. Агар шофёр боша, права дошта боша, бепул мебараш, хурду хӯракшан дар ми соҳиби ами Газел сроч дар шаҳри Самара, короче, Тоҷикистон то Қурғонтепара, совхози Туркманистона мерава, Пилатар участка. Инами Газелда уже нимаш бор каагия, бародаро. 2-3 рӯзада, иншоалло раҳмон, раакӣ мекунад, худо хоҳад. Агар ягон категория се дошта боша, қатиш бепул мебурдасаш, хӯрданашани бесплатно, короче, мебараш. Не, номерои бародаранд. Бора килош 70 рубл бор кайса аст, 70 рубл, 50 рублани мумкин. Айнуи санди наваде гавзан мебара, иншолло. Уже иқа бор каагия, нимигаш да уҷа да склада мироз бор мекуна, раакӣ мекуна. Дӯстони азиз, водителан боша, қатиш бепул мебурдасаш. Як бурга повтор водителани мебурдааст бесплатно. Газелои эми 4,5 тонна, 5 тонна, короче, да. Давай, ра, по-русски говори, давай. Не, картошка Таджикистан бар. Скажи. Товар весь грузим, отправляем в Душанбе. Да, Душанбе, Кургантепа. Велосипед, самокат, электрокат, компьютер, все отправляем. Давай, вот еще. Картошка там есть, на той стороне, у меня картошка, вот, вкусная. Отправим. Шофира. Ха, короче говоря, лайк поставь, да. Дӯстони азиз, ина Газел ҳозир раакӣ мекунад, мера да стоянкаш мемонад, раакӣ мекунад, дар стоянка мемонад, ҳамин дуруни бозори Самара, сеюм базада мемонаш. Ина номерош як борга бибинеш: сетана 171 36 14. Номероям якаманд. Мегира, бора мебара. 70 рубл гуфтесааст, 60 рубл, 50 рубл буги айнуми канал, иншоалло ки мерам. 2-3 рӯзара раакӣ мекунад. Фаҳмиде, дӯстони азиз? Водитель боша агар қатиш, права дошта бошед, права се мебара, бепул мебара. Водителани қатиш шарикӣ бесплатно, хӯрдан хӯрданаш дар калаами шофиро. Бародаро, бор дошташа, борора бигира, биёе. Зинда боше, сарбаланд боше, дар паноҳи Аллоҳ боше. Инами Газели бародар Тоҷикистон мерава. Ина ҷои хобаш, ҷои хобани дора, амраи барш, короче, бепул мебариш, короче, бе ягон чи, короче, қатиш мерафтааст амрагӣ, ми хӯрдан хӯрданаш дар калами тағои то Қурғонтепара мебурдасташ, бародару. Наш нагӯя, инҷа, короче, розиро овагия, бор кайсан, ина бародару ози бор кайсан, 2-3 рӯзара, иншоалло ки бор мерава. Килош 70 рубл, 70 рубл то Қурғонтепара, совхози Туркманистон, Пилатара мерава. Ва ин номерошан 3 9 171 36 14 номеро якам. Газелани чанд тона? 8 тон мебара? 3 тон, короче, 3 тон ина. 2,5 тон, 3 тон мегирад, короче, тиёра бораш. Да 3 рӯзара раки мекунад. Килош 70 рубл. Кадаме права дошта боша, қатиш мегираш, мебурдасаш амрагӣ, қатиш ҳай мекунад. Се бояд дошта права, бес с. Категория С кадме хона рафтани дора, мақсад дошта боша, бепул хӯрданиша худам, иншоаллоҳ ва раҳмон. Ҳамаша. Аввал худо, охир худо, парвардигор худаш соқ саломат мубара, хӯрданиш дар калаи худам мегирем, шари қатим чахчах када. Қатиш амрагӣ бирава, тамом, бепул мебурдааст. Ина ҷои ами руни газелаш, ҷои хоб ҳамаш қоида. Бия, ина ҷои хобан дорад, тенҷай. Ина, дӯстони азиз, чӣ ту мефура бо килош 70 рубл. Кадмоед ки ҳасте, ду се рӯза дар ҳамин сеюм база кару, дар шаҳри Самара, бозор, сеюм база. Номерош инами номеран. Ҳаракат кунед, ду се рӯзара ин бародар раҳакӣ мекунад, меравад. Зинда бошед, сарбаланд бошед, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ина бозорда.